салом алейкум дӯстон, хонаи навбатӣ дар ана ҳамин ҷо поёни зебошка кӯчаи Сомон шурӯъ мекунем. Аз ин тараф якта ҳоҷатхонаи иловагӣ дар беран. Хонаи мо ду ошёнага ва подвал ҳам дорад. Дар ин ҷо меҳмонхона алоҳида аст. Нав таъмир кардагӣ, светҳо ҳама кор мекунад, ҳозир киштагиам. Ва шурӯъ мекунем ба якум ошёна. аз дасти чап ҳаммом, санузел, ванна, термокс, ҳама чизош тайёр мондагӣ мечаспонанд. аз ин ҷо кухня, ҳама таъмираш кардагӣ. аз ин ҷо як ҳуҷраи дигар. таъмири хуб. ва меравем ба дуюм ошёна. дар ин ҷо отопление худаш тайёр аз ҳамин хона. канализатсия, об, ҳамаи чизош тайёр ҳастай. свет паста, яъне гирён. аз ин ҷо дуюм ошёна, спальни якум. ана мехел дар дохили ин спальни якто ҳаммом, ҳам туалет, ҳам душ дар ин ҷо. ва дар ин ҷо яктои дигар туалет. ин ҷо спальни дигар, ҳамааш таъмир кардагӣ. ва дар ин ҷо дутои дигар спальни. марҳамат дӯстон, ҳамааш таъмир кардагӣ. аз ин ҷо спальни охирон. ва аз ин ҷо балкон. ин ҷо перегородка мешавад, маҳкам мешавад. дар дуюм ошёна 4то спальни ва 2то туалету ванна дохил аст. смеситель, ванна, об ҳамаш настройка кардагӣ. ваннаро часпонда ва термоксро часпонда медиҳам.
дар ин ҷо отопление. марҳамат кунед, ҳамаи маълумот дар зери видео гузошта мешавад. саволе ки доред метавонед занг занед ё ки нависед. ва ногуфта намонад аз поён, яъне подвал чӣ хеле ки гуфтем, боз ҳуҷра дорад. ҳуҷра аз инҷо, и подвала ма ки мебудам, иҷерам бо хона мекардам, як хонаи калон. иҷа чӣ хубӣ дора ки салқин аст, бе кондитсионерам хуб салқин аст. ихтиёр дар шумост, метавонед ки хона кунед, метавонед ки подвал кунед. ва дар ин ҷо шумо метавонед ки ҳамчун тагдагӣ ё дедон ё ягон чизи дигарро истифода баред.